рамазон холиқов тарсидӣ? натарс. нав видеота дидам, ответ додай ба гуфти худат мегӯи мумин бародари мумин ай фаҳмо қабул неки хоҳари мумин хоҳари ту нест. ту биромадӣ тамоми хоҳарои мусалмона таҳқир кардӣ, тамоми хоҳарои тоҷикистон будагира, тамоми духтарои тоҷикистон будагира таҳқир кардӣ. ҳамон вақта чӣ ба ҳамин оят пеши руд наомад ки охай хоҳари мумин хоҳари ту ҳисоб мешавад? чӣ ба ҳамин гап дар пеши руд наомад? биромадӣ гуфтӣ ки дар тоҷикистон духтари бокира намондай. ҳамон вақта ҳамин гап дар ёдат меомад? хай харашо вақта дар ёдат наомад, ҳозир дар ёдат астай ку. чӣ ба намеброӣ намегӯӣ ки хай духтарои тоҷик бахшиш ман ҳамонҷа саросима шудам? ё ки вақте ки ҳалим машеника реклама кардиву мардуми тоҷики худмона фиреб дод, пулошона гирифт, коршона буд накард, ба хонаи аллоҳ ваъда дод шона мебарам ҳаҷи умра, набурд шона. бо як группаи дигара бурда арабистон пул гирифт айдастшон, пулошона надоди он бора. ай занако гирифтагай, бечора занакоро чӣ хел фиреб додагай. ва ҳамаи ва ё дар ту муроҷиат кардаган, гуфтагиан таки рамазон ами одам машеника моро ҳамихе фиреб кард. ту ба ҷои пушти халқа гирифти ҳамаро чорни списка кардиву ҳалим машеника бо реклама карди. баъди ҳамаи ҳамин короро фаҳмидаву донистанат, баъди оне ки фаҳмидӣ ки ҳамон одам машеника бо рекламаш кардӣ, бо дастгириш кардӣ. ва то ҳамин рӯза мардума ваъда додеси ки эйна кортона буд мекунем, ирӯз пага сабр кунед, қариб кортон буд шуд. гуфта ҳамихе фиреб дода гаштшуну мебро пагаҳ видеош ҳамаш мебро. да чиво хитриай ҳамин рамазон ки вақте зуруш мебиёяд ку сраза ниқоби мулогиша дар руш мекашаву панду насиҳату амру маъруф даву гуфтиву гапо ки таърифкунида мегзара, хокзанида мегзара. ман да столе дар кор нестай, на рекламаи ту, на подписчикое ки имина ай канали ту мебиёям. фаҳмидӣ? ин ҳилаҳо да ман намегзара. рамазон ман ранги ту борёша 10 дидагиам. ман дар дарини шабакаи ютуб 7 солай блогерӣ мекунам. ту дина рӯзак ютуб дуромадагӣ бошӣ, ман 7 сол шуд дар дарини ютубам. ман 10 каналоро удалит кардагиму нест кардагим, бо айсари нав кушодагӣ, бо гуфтиу гапо блогерӣ кардагим. ман айтира опутум калонай. ман ранги ту борёша дидагим чандтао ошаки ранги ту иминак ами корои тура мекардан. медоне набиднагишта чи ҳамин рамазона маҳтали думша сахт наҷиқидиан дар пушти ниқоби ислом хуча баҷо мекуна, хуча мулло мегира, даъватгар мегира, олим мегира. 3-4 ҳадису ояте ки хондагиай ҳавоёро тиловат кунида медурояд ва хуча инсони покиза метуроша ва дар чашми мардум хок мезанад ба ҳамон 3-4 ояву ҳадиси медонистагиш. яъне исломо истифода мебарад барои манфиати шахсии худаш. ино олимои беамал меган ку ҳамун хелан. ино гапа меган ва хучон ба ҳамун гапи гуфтагӣ хучон амал намекунад. ин мина ами рамазон насиҳат мекунад ба гуфти худаш дар ин видеош, дар видеои дигааш мебинӣ против гапои худаш амал кардастай. барои мисол мега мумин бародари мумин неким дар ӯ курҷоки пешинаш тамоми мин духтарои тоҷика пас зад. дар ӯ ҳолат дар ёдаш назад ки хоҳари муминам ба хоҳари мумин мешавад. барои ин ман даҳҳо мисол ҳозир баъзеотон мегӯед дар комментариҳо ки исмоилмон дафш ки ҷавобаш нагардон, аҳамияташ натеҳ, айпаси кору бори худ чав. ман да просто сахт мераса чизаш ки ҳамин одам аз ислом суистифода мебарад. ҳамин одам хуча мулло, доӣ, даъватгар, олим дар байни мардум муаррифӣ кардагиай. вале дар асл я рӯсиёҳ, я ҳилагар, я мошенник, я шайтони фиребгарай. ин ба хотири ҳамин манфиати шахсии худаш ислом ҳам истифода мебарад, шабакаи ютуб ҳам истифода мебарад ва тамоми мардуми тоҷик ҳам истифода мебарад. вале боз мутаассифона баъзе аз инсонҳо бо ҳамина бовар мекунанд. бо айрӯи ҳамин шида моро дашном менависонанд, ҳақорат мекунанд. намедонам чашми мардум то ки ҷо маҳкамаю курае ки ҳамин одаморо бовар мекунанд. ин одам иними видеоштаги гапа мезанад, видеои дигариша гирен таҳлил кунен, против гапои худаш амал кардаги як